ҳама одама визов додагам соперникҳои серьёзни дорад. Тамошо кунед, беақли бадай. призи бозии имрӯзаи мо хитон бинед. iPhone мегем нави пачкар. Печат палецш гуфти гапо кандагӣ нест. Айма печат палец катиёй. اگر باوری داشته باشین با جان دل ما قبول میکنیم. در کنسل میزنیم. ассалому алайкум дӯстои азиз, бародарои гироми қадр, апа ва хӯҳарои азизу бадил наздик, мо хуш омадем ба канали Бехайр. Бародаро апа ва хӯҳаро, бахши навбати челленҷи мо бо ҳамроҳии бонуи зебо ва Кайма Спорт Таҷикистан. Салом алайкум ҳама касан мардум, созои хубе тинҷаи як навори бироварда масад бисёр рода махушид. Акае ки дар пахши пештара масад ки ғолиби ҳами бозӣ биромада буд, ҳама одама визов додагам соперникҳои серьёзни дорад. Тамошо кунед, беақли бадай. Мардам бародари азиз, нафарои иштирокчи ирӯза дар челленҷи мо. Салом алейкум. Номам Мамчер. Мо хати бардар мо видеоро тамошо кардем, видео пешниҳодтона. Масалан, визит додем. Инҷа комментарияда мо нависагем, просто челленҷи навбатида мо иштирок мекунем. Номи ма Ҷек, братан мақсад ман шағурни кор кардагӣ мақсад медонам. Ҳамин акара видеоша дидем чота грандиозни бад гузаштагӣ. Гуфтем хай биё бирем як кунон нишон битем, як гичрусу бикунем, ягон гап чап бо мардум авансон мешавад ки хеле ҷила мекайдо мекунад. Омадем ҳамҷа дозӣ мебинем. Гуфти гапо. Ашушени чхела, бача ашушени пони газа як рӯз. Дава ку даши ахир видео да бад мебинан чӣ гап мешавад. ду сухан оили ҳами канал. چی؟ نبینیم چی گپ میشه از انشالله. Шогирдо чӣ хеланд? Визовтиёр. بریم خیلی ما هم نبینیم چی گپ میشه. آخرش هم نبینیم اکا. Все-таки чемпион, а худиш, конечно, вывари дорад. Ё визов додан, а фикр қабул мекунем кар. охирон боша макарам. Ман намуша фикр ро. Муки ами охирон чӣ А, намуша как макарам. фикр ча дорад, чи дорад, нега ку правильно. Бене ака. صد فروش. мо айҷияти худмон барои ҳамин бозии шавқовар шиданаш призои грандиозни монданием. Призи бозии имрӯзаи мо хитон бинед. Чиай? iPhone мегем нави пачкар. Печат палецш гуфти гапо кандагӣ нест. Айма печат палец катиёй. دختم بنازیاچه دنگیچه دازیاچه دخته بنازیاچه دنگیچه دازیاچه шавермои сурпризӣ чӣ хелай? Ма даже аждар надоштам ки як метр На. Ай, ма чхеле ки гуфта будам, масад ки редка дари гуфти гап ки редка ҷудаи хали шаурма мебинем. На самом деле шаурма калонай. Размери где-то 65-70 аёт ои 65-70 даже сантиметр. чхеле ашушени хидед нашуда шаурма. Мерава ё не? Неравонем. Ака? Я тайга доб моно. фаҳматон бурбори хону бародарои азиз, сар мекунем гапчапмона. ду се рафтем. визовтиё чо та тишина рафтем визовтиё ку зур бизанен баъе бачаи ака буд када
Ha, pis. Gır bir de. Kankam kapım. Gol çıkar. Tamam ama sen şey dese öyle ne tamam şey. Ya bakayım. Çok Çok gabla Çok de. Ya çabuk çiğdi. Bir niye bakıyorsun? Ona mı kadar açma? Sagara yana o xuda se me saxar va patates puri yapacağız. Gülü daha emosyon. Evet daha. Amiga, vai ter essa, por favor. Ben matematik. Matthias yana le padnier. Ka vizifti? Çokadi. Ja, ka. Zade se pili patent xarif şe çi ba. Çok yapacağız. Aka magazinçi? Harakat kuku? Yanlış. Abi ne yapalım? Aka çempiyon ayoxi. Bavin vaqt besh kam kan oshna u darish kor mumkin. Ya ka 5 euro lahoston biyorum. Nechal mı gayip ayı? Hiç hele holi tıba. Şu ya sokan Ma mahvolda. garan ki prost ya standard ne teş kurdan da kura. Tá, vamos fazer. Nişte ta standard ne ya. Fikri kurdan şakadan da kurdan ki bu da şık kurdan. Al sen sıfır şimdi. Tagam çempiyon ay. Çempiyon bu çempiyon bir bunu. Ata bara pushta. Filtr skor na kada sen. Bro. Bunu çıkarmaz hakkım alan. Oğlum. Biradan aga. Ay o zaman good morning kızım batkına ne faydalandı lan. Ata kankam nefes taş. Nefes taş. Malek. Öde bagi tapas geçeceğiz. Alguns skoru konuşuyor. Da başka dakika mı? Tay sokak çıkın. Olha, köpek taşıdak ki kayıyor. Xarab batından çıkmadan alacağız. Ama konusunu. Amca şey yapalım bunu falan ne yapalım? Não deixa, é autoestima, mãe. Da yok kadar. Ne kapacağız o? Okay, umarım gün çıkar bak. Saperliko çok da kuanda kades tale. Ha kanka bunu da önce çapşak kapatalım. Kankam kardeşim. Hadi bien bak. Batoli karaoke olmam bir dakika. Oxumu ajda ne dursun toş tutuyor kadar. Ne bak bu sıraya bizim. Kar biter sete şaurma skandal bu var. Baxda do. Ya bacha kankam gustim gobuş nameden ya ka baxda kadın ruzi baxda. Onanın. Daten durmak baymış. Sağırma da bu delik de akor nece. Akşam çabuk kesin. Ya ki poli bu çıkar. Ha bu çıkar arkadaş pardon. Também me chamou. Bir hadi görüş yapalım mı? Poli ya bu çıkar. Hı? Yine çıkar.
Ой, галда. Кашарка. Жигрутка тавгитояка. Мижан зинкан қадар дакирам чеда стандарт шаурма ки калон гадафи. Рафтан амад се рӯз мехӯрам, як рӯз дига бо сабой мегирам жагунҷо да кор рафтаниш мегунҷо. как будто дыта шаурма стандарта хурдум. Бовар кунед. Ман барои ҳам қози уже нигоҳ дорам. Как будто дыта дига мондаги аст. Айна чӣ хеб да? Шумо гуфта чемпион намезанем. Чемпион уже ина нол шид. Хиҷа. Вақтиш да ҳеҷ чӣ нест, даже мағзаш намонда. Барои ки мо аждар надоштем. Роз қадар шафа Амра би сафед конам озода. Палисош зури бад тоза мекард. Не беҳтар. Qo'ylang oki. Даст ба. Qo'ylang. Даст ба доштум. Реально, да. Кара чӣ гуфтани? Масал ки на самом деле бози интересниш так. Чия вот, ман ҳамҷо дози интересни кардам ки просто чизе ки аждар надорӣ, ҳамун чизам вообще дига хе меорану, о, на самом деле приятния, интересния. Амиш зурай. Деге гап надорум акаба. Амиш зурай да серьёзно бахудо ки мисол чизе аждар над каде сакам суда меорам ба нахали ку бад бо дига хела шениёзам дига хемишав. Бо темори яка худаги омадаги да. Незмада интересниш ҳамиша ки ма фикр кардам обычный шаурма не киловар не яметра. Акад виҷдони инсонӣ Надори виҷдони. Agar naqlan mega bekhirim oki. мақсад аз хурдан хурдани ман уже вақти соатиш гузашта кардам барои чӣ ки кара бо Tu nafahmidi barodari aziz mega agar nakhrim shani bizanam ya bora. гуфтам биё ти хаки қадбутам гапа нагирди. Айстоқат я. خیلی серйозно зури бад дай на самом деле ченҷи баде вақту. G'olibi ин челленҷи дуюми мо бо повторна ҳама акае ки дамо победител буд. Победител буд, победител омад, победител мон. Ду сухан баҳри ҳамин соперникҳо. Хай намедонам кадоме вызове партия мақсад агар боварӣ дошта бошем ба ҷону дил мо қабул мекунем. Ки ҷои seryozni набоша boshane kheli kudakbozi ne. хеле нимшаб бихӯри нимшабумонӣ не да канца мезанем. Ham komi seryozni vizovti bosha. Ami kumbaran seryozni priz memonem. Marhamat kinin vaqt muayyan mekinem. Чемпион тайёрай визофи любой тата қабул када. Неки хурдани конкретни хели кудакбозӣ не я братано. Ака мо соперник ба якара ҳоли наёфтистем. Бошед на ҳамин ҷо ягон кас бинависен дар комментарӣ, лайкора бимонед. Марҳамат, приз яка. Ин ака. Айфон айфон. Минадор Боштон шава. Жилани доро? любое время фарқ надорад. Ака тайёрай хоч яги шавай, ди шавай. Дасай ди шав зангизем шеф гуфтем. Ди кас визоф додай. Тамом хебиё гуфт. Ина хестем омад. Рӯи غالب چمپیون آخه زنده باشه. من در کامنت برادر عزیز بعد برای انا دستگیری شما که همین کارهای ما پیش بره یک دونه کامنتار کنین، یک دونه لایک بمونین و در کامنتار نگاه کنین سیلکای تلگرام های. هم تلگرام دا بدرین پادپیسات کنین ای به خاطر دستگیری که همین کارو برام پیش بردیم. زنده باشین، سلامت باشین، باقی خداوند نگهبانتون.